рости чемпионати имсола бисёр ҳам навгониҳоро ба бор овард. аксари коршиносон бовар надоштанд ки Саид Аброров ва ҳамчунин Абубакр Шеров ин чеҳраҳо дар марҳилаи баъдӣ барои медали биринҷӣ мубориза мебаранд. Саид Аброров дар ҳолати вазнӣ қарор дорад. Абубакр Шеров Саид Аброровро ончунон фишор овард. ҳолати аз секуми ба миён омад. 7, 8, 9, 10 ва зари. акнун боз ҳам таваҷҷӯҳ барои идомаи нунусанҷӣ намондааст, чунки аллакай 20 сония ҳам паси сар шуд ва Абубакр Шеров дар муқовимати Саид Аброр Шаҳбоз Саид Аброров бисёр ҳам матонати хуб нишон дод ва ба осонӣ ғалабаро ба даст овард ва соҳиби медали биринҷии дуюм шуд. Шеров Абубакр